қисми сеюми сафари якуми саргузашти ҳотам. ҳотам баъд аз чанд рӯз манзилу мароҳил тай карда бар лаби толобе дар расид. дид ки дарахти азиме сар бар фалак кашида баргҳои аҷибе дорад ва дар зери он дарахт бинишаст. баъд аз соате зани соҳибҷамоле сару пой бараҳна аз об берун омаду дасти ҳотамро бигирифт ва бар оби он толоб ғута зад. ҳотам чашмҳои худро пӯшонида бо ҳамроҳии он зан дар қаъри он толоб мерафт. ногоҳ пойҳои ҳотам бар замин расид. чашм кушода дид ки ӯ бо ҳамроҳии он зан дар даруни боғе истода ва он боғ гулзорҳои аҷибе дорад ва он зан дасти ҳотамро гузошта ба як тарафи он боғ рафт. ҳотам сайркунон ба атрофу ҷониби он боғ мегашт. ногоҳ дид ки аз ҳар тарафи он боғ нозанинони моҳлиқо пайдо шуда омада дасти ҳотамро гирифта ба сӯи худҳо мекашиданд. насиҳати пирро ба хотир оварда ба ҳеҷ кадоми онҳо назар намекард ва мегуфт: тилисмоте ки пир гуфта буд, инҳо хоҳанд буд. нозанинон ҳотамро гирифта дар маҳале бурданд ва тамоми деворҳои он маҳали мурассаъ аз тилову ҷавоҳир буд ва сурати чанде ин нозанинонро дар он девор нақш карда буданд. ҳотам пештар рафта дид ки айвоне оливу фаршҳои шоҳаншоҳӣ ва дар пешгоҳи он айвон тахти мурассаъ аз ёқуту зумураду забарҷад буда, чунончи ҳамаи он нозанинон дар пеши тахт расида нақши девор шуданд ва ҳазорон ҳазор сурат ба девори он маҳалла менамуд ва дар дили худ мегуфт: ин чӣ тилисмот аст ки ҳамаи эшон ба наздики тахт расида нақши девор шуданд. ва бар забари тахт баромада бинишаст. баъд аз соате овози тарақ-тарақ ба гӯши ӯ расид. ба болову поёни он тахт назар карда мегуфт ки камари ин тахт шикаста нобуд хоҳад шуд ва аз ҷои худ бархост ва ба тарафи дасти рост гузашта бинишаст. баъд аз соате ҳамон садо боз баромад. дар ҳол ҳамон дилбари нозанин ба ҳазор нозу карашма аз девор фуруд омада қасд ба ҷониби ҳотам карда наздик расид. ҳотам мутаҳҳир шуд ва гуфт: ин ҳама нақшҳои заринлибос карашмакунон ниқоб ба рӯи худҳо кашида меоянд. охируламр он нозанинон наздики ҳотам дар зери он тахт истода шуданд. ҳотам аз ин кору кирдори эшон беқарор шуда хост ки ниқоб аз рӯи он нозанини соҳибҷамол бигирад. аммо насиҳати пир ба хотираш расиду гуфт: агар дасти ин нозанинро бигирам, аз ин тилисмот натавонам баромада ва дар ин мақом то ба қиёмат хоҳам монд. бо ин андеша дар он ҷо 3 шабона рӯз буд. аммо шаб мешуд, шамъҳои мумин аз ғайб пайдо шуда дар назди ҳотам меомаданд ва раққосону муғанниён аз ғайб пайдо шуда дар назди ҳотам сози суҳбат мекарданд. аз аввали шаб то ба ҳангоми субҳ овози суруду нағмаву чангу рубоб тамомии оламро фаро мегирифт ва ҳамон суратҳои девор низ ба рақс медаромаданд. ва он ниқобдор дар зери тахт истода ҳар замон ба ҷониби ҳотам нигоҳе карда табассум мекард. ва нозанинон бошад таомҳои гуногуну меваҳои рангоранг оварда дар пеши ҳотам мениҳоданд. ҳотам ҳарчанд мехӯрд, шикамаш сер намешуд
ба ин ҳол тааҷҷуб мекард. боз ба ин кайфият 3 рӯз гузашт ва дар дили худ гуфт: агар 100 сол дар ин ҷо бошам, аз тамошои инҳо сер нахоҳам шуд ва аз пайи матлуби худ хоҳам монд. ин бигуфту дасти он нозанинро бигирифт. дар ин ҳин нозанин аз зери тахт баромада чунон лагаде бар сафҳаи синаи Ҳотам зад, ки Ҳотам сина бар ҳаво ба рӯи тахт афтод. чашми худро кушода дид, ки на боғу на тахт ва на он нозанинон аст. ҳеҷ аҳаде дар он ҷо нест. дар як даште афтода, ки не сар дораду не поён ва ҳамаи он биёбонҳо сароб менамоянд. ӯ дар дил гуфт: дашти ҳувайдо бояд ҳамин бошад. ба талоши ӯ бояд кушид. андаке пештар рафта буд, ки ҳамон овоз ба гӯшаш расид, ки мегуфт: як бор ҷамоли ёр дидан ҳавас аст, дар орзуи дубора бисёр кас аст. алқисса Ҳотам тафаҳҳуси бисёр карда ба ҷониби он овоз равон шуд. муддати 7 шабонарӯз аз пайи овоз роҳ мерафт. рӯзи 8 ҳангоми шом ба ҷое расида дид, ки марде маҳосинсафеде ба ҷои нишаста ин суханонро мегӯяд ва ашк ба монанди оби равон аз дидагон мерезад. наздик расида салом кард ва он пир ҷавоби салом дода пурсид: эй ҷавон, аз куҷоӣ ва дар ин мақоми пурҳасрат ба чӣ кор омадӣ? Ҳотам гуфт: эй азиз, барои ин кор омадаам, ки шахсе мегӯяд, ки як бор дидам ва бори дуюм орзуи дидан дорам. пир гуфт: эй ҷавон, бинишин, то ки ҳақиқати ин суханро бар ту гӯям. пас Ҳотам дар назди пир биншаст. дарҳол кӯзаи обу нон дар пеши эшон аз ғайб ҳозир шуд. билохир он нон ва он обро хӯрда, пир дар сухан даромад ва ҳақиқати саргузашти худро як як баён намуду гуфт: эй ҷавон, дар овони ҷавониам сурати он раъноро як бор дида будам. акнун нур аз чашму қувват аз миён рафта, ҳанӯз сурати он дилбар аз хотири ман маҳв намешавад ва дар орзуи дидани он ҷон меканам. ин бигуфту оҳи сард аз дили пурдард баркашида давидан гирифт ва ин байдро мехонд: як бор ҷамоли ёр дидан ҳавас аст, дар орзуи дубора бисёр кас аст. алқисса Ҳотам донист, ки ошиқи содиқ аст. дар ҳол Ҳотам расида дасти он пирро гирифту гуфт: эй азиз, агар бори дигар бубинӣ шод мешавӣ? пир гуфт: дидани он аз ҷумлаи маҳолот аст. ва боз гуфт: кошки. Ҳотам гуфт: биё бо ман ҳамроҳ шав, ман он нозанинро бар ту нишон медиҳам. он пир бо ҳамроҳии Ҳотам равон шуд. баъд аз чанд рӯз дар зери он толоб расиданд. Ҳотам гуфт: эй бузург, мехоҳӣ ки он нозанинро ҳамеша бинӣ? бояд ки дасти ӯро нагирӣ ва ниқоб аз рӯи ӯ набардорӣ. ва агар ниқоб аз рӯи ӯ бардорӣ ва бинӣ боз дар он дашт, ба ҳамон бало мубтало хоҳӣ шуд ва боз дар ин ҷо расидани ту маҳол аст. ман ки дар ин ҷо расидам ба сабаби ҳидояти марди бузург. ва боз гуфт: эй пир, агар мехоҳӣ ки дидани он барно бар ту муяссар шавад, бархез бар сари ин талоб бинишин. ҳамон зани сару по бараҳна мебарояд ва дасти туро мегирад, зинҳор майл ба ӯ накунӣ. дар ин гуфтугӯ буданд, ки ҳамон зан аз зери толоб баромад. пир наздик расида
дасти худро ба дасти он зан бинеҳод. он зан дасти пирро гирифта дар оби толоб ғута зада пирро дар қаъри об бурд. ҳотам баъд аз ин рӯ ба ҷониби шаҳри Ҳуснобод равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба хизмати пири роҳнамо расида салом дод. пир ҳотамро дар канори худ гирифта навозиши бисёре кард ва гуфт: эй ҳотам, боракалло бар ҳимату эътиқоди ту. аз он тилисмоти пурофат саломат баромадӣ. алқисса он пир низ ҳотамро якшабу як рӯз меҳмондории аҷибе карда хушҳол сохт ва баъд ҳотам аз он пир рухсат гирифта ба ҷониби шаҳри Ҳуснобод равона шуд. дар арзи роҳ ба лаби дарё расида бо он моҳӣ мулоқот кард ва дар роҳ даромада манзилу мароҳил тай карда баъд аз чанд рӯз ба регистоне расида ва аз регистон гузашта ба мақоми паризодон бирасид. паризодон аз омадани ҳотам воқиф гашта ба истиқбол баромаданд ва ҳотамро мулозимат карда дар пеши подшоҳи худҳо бурданд. шоҳ ҳотамро дар канори худ гирифт ва навозиши бисёре кард. баъд аз он завҷаи ҳотам омада дар қадами ӯ афтод. ҳотам сари завҷаи худро бардошта дар канор гирифт. паризодон бар сари ҳотам зару ҷавоҳири бисёре нисор карданд. алқисса ҳотам муддати як моҳ бо зани худ айшу ишрат кард ва баъд аз як моҳ аз паризодон рухсат гирифта сӯи шаҳри Ҳуснобод равона шуд. баъд аз чанд рӯз ба мақоми шағолон расид. алассабоҳ бо онҳо низ видо карда роҳи Ҳуснобод пеш гирифт. қатъи манзилу таи мароҳил карда дар шаҳри Ҳуснобод расида ва дар корвонсарой омада бо шоҳзода Мунир мулоқот кард. дар ҳол шоҳзода дар зери қадами ҳотам афтод. ҳотам сари ӯро бардошта гуфт: эй шоҳзода, дил хуш дор, ҷавоби саволи духтарро овардам. ҳамон замон омадани ҳотамро ба самъи малика расониданд. дар ҳол малика чандин қисм таом барои ҳотам фиристод. ҳотам бо шоҳзода таомҳои маликаро нӯши ҷон карда шукри худоро ба ҷо оварданд. алассабоҳ мулозимон омада ҳотамро дар пеши малика бурданд. ҳотам салом дода ва таъзимоти маликаро ба ҷо овард. малика аз паси парда ҷавоби салом дода пурсид: эй ҷавон, ҷавоби саволи маро овардӣ? ҳотам гуфт: оре. духтар гуфт: эй ҷавон, акнун аз ҳақиқати ҳол маро огоҳ гардон. ҳотам ҷавоб дод: эй Раъно, дар дашти Ҳувайдо марди пире дар тилисмот нозанинеро дида ошиқу фирефтаи ҷамоли он нозанин гашт ва дар он дашт афтодааст. орзу мекунад ки ва мегӯяд ки як бор дидам ва бори дуюм медида бошам. ин суханро дар тамоми рӯз гуфта атрофу ҷониби он даштро мегардад ва медавад. ҳотам ҳамаи саргузашти худро як як дар пеши малика баён карда гуфт: эй малика, акнун овози он мардро касе нахоҳад шунид. малика шунидан баробар ба ҷамеи кору кирдори ҳотам таҳсину офарин хонд. доя гуфт: эй малика, ҳар чӣ ҳотам мегӯяд рост аст. баъд аз он малика фармуд: эй мулозимон, ин ҷавонро чизе хӯрданӣ бидиҳед. дар ҳол мулозимон чандин қисм таом оварда дар назди ҳотам ва шоҳзода гузоштанд. ҳар дуи эшон нӯши ҷон карданд. баъд аз фароғи таом ҳотам гуфт:
эй малика, як саволи шуморо ҷавоб гуфтам, акнун саволи дигарро гӯед. малика гуфт: эй ҳотам, чанд рӯз дар ин шаҳр ором бигир ва ғубори роҳ аз худ дур кун. баъд аз он саволи дигарро хоҳам гуфт. ҳотам бо шоҳзода аз боргоҳи малика баромада дохили корвонсарой рафтанд. муддати 3 шабона рӯз дар он ҷо қарор гирифт. баъд аз 3 рӯз боз ба хизмати малика рафта гуфт: эй нозанин, бояд ки саволи худро гӯӣ. банда ба талаби он хоҳам рафт. духтар гуфт: касе ба дарвозае навиштааст ки ту некӣ мекуну дар даҷла андоз, ки эзид дар биёбонат диҳад боз. бояд ки аз ҳақиқати ин сухан ва гӯяндаи он маро огоҳ гардонӣ.